ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Барномаи иттилоъотии хабарро бо пешниҳоди муҳимтарин рӯйдодҳои рӯз аз телевизиони Баҳористон манзуратон мегардонем. Дар студия Бахтиёри Фаттоҳ, наху сархати барнома. ташкилу роҳандозии олимпиадаҳои мухталиф дар миёни хонандагони муассисаҳои таълимӣ. идомаи семинар машворатҳои омӯзишӣ дар муассисаҳои томактабии кишвар. роҳандозии мусобиқаи варзишӣ аз намуди карате киёкушинкай дар миёни наврасон дар шаҳри Душанбе. шарҳи хабарҳо. дар замони муосир иқтисоди кишвар ба мутахассисони соҳаҳои техникиву технологӣ, муҳандисӣ ва меъморону сохтмончиён бештар ниёз дорад. аз ин рӯ баланд бардоштани сатҳу сифати таълим бояд дар маркази диққати роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ қарор дошта бошад. ҳарчи бештар роҳандозӣ намудани олимпиадаи фанни технологияи меҳнат низ ба донишандозии хонандагон мусоидат мекунад. ҳамкоронамон Дилнозаи Сулаймон ва Некрӯз Абдуллоев мавзӯъро пайгирӣ намуданд. дар маркази кӯдакон ва наврасони ноҳияи синои шаҳри Душанбе олимпиадаи даставии хонандагони муассисаҳои ноҳияи мазкур аз фанни технологияи меҳнат баргузор гардид. дар олимпиада хонандагони аз синфи 5 то синфи 10 метавонанд иштирок намоянд. ёдовар мешавем ки иштирок дар олимпиада аз ҳисоби хонандагони болаёқати муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ки донишҳои назариявӣ ва истеъдоди мустақилона иҷро намудани корҳои амалӣ ва ихтирокориро доранд, тибқи дархости шуъбаҳои маорифи ноҳияҳо таъмин мегардад. дар тадбири мазкур гулдухтарони таълимгоҳҳои ноҳия иштирок намуда маҳорати духтан, пухтупаз, расомӣ, бофандагии хечро дар назди ҳайати ҳакамон нишон доданд. яке аз иштирокчии ин тадбир Суман Қаландарова, хонандаи синфи 9-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 96-уми ноҳияи синои шаҳри Душанбе мебошад. номбурда иброз дошт ки аз хурдӣ ба касби дӯзандагӣ майлу рағбати зиёд дорад. мавсуф дар олимпиада бори аввал аст ки иштирок менамояд ва маҳорату истеъдоди худро дар назди ҳайати ҳакамон нишон дод. ман ба маркази кӯдакон ва наврастони ноҳияи Сино омада дар инҷо дар олимпиада аз фанни технология меҳнат иштирок карда мехоҳам ки маҳорат ва касбу ҳунари худро нишон бидиҳам ва мақсад аз омадан ба ин маҳфил дар он аст ки мехоҳам дар озмунҳои шаҳрӣ ва ноҳиявӣ ҷойҳои намунавиро ишғол намоям. ёдовар мешавем ки олимпиада аз рӯи тартиби зерин барои хонандагони синфҳои 5 то 8 санҷиши тестӣ ва лоиҳаи эҷодӣ ва аз синфи 9 то 10 санҷиши тестӣ ва иҷрои кори амалӣ гузаронида мешавад. воқеан меҳнат асоси зиндагӣ, вазифаи муқаддаси инсон, меъёри шинохти қадру қимати ҳар як фард ва рукни муҳимтарини камолоти шахсият ба шумор меравад. таҳкурсии таълиму тарбияи меҳнатии насли наврас ва баланд бардоштани шавқу завқи онҳо нисбат ба омӯзиши касбу ҳунар асосан дар муассиса тавассути фанни технологияи меҳнат гузошта мешавад. ман имрӯз дар олимпиадаи фанни технологияи касбу ҳунар дар маркази кӯдакон ва наврасони ноҳияи синои шаҳри Душанбе иштирок кардам ва боварӣ дорам ки дар ин олимпиада сазовори ҷои намоён мегардам. тибқи иттилои масъулин, олимпиада 2 рӯз идома карда баъдан натиҷаҳои ҳар як давр ҷамъбаст мегардад. дастаи ғолиб аз рӯи натиҷаҳои ниҳоии холҳо муайян карда мешавад. хонандагоне ки холҳои баландро ба даст меоранд бо медал, диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ аз ҷониби сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ва омӯзгороне ки дар тайёр кардани шогирдон саҳм доранд, дар асоси тавсияи кумитаи тадорукоти олимпиада бо ифтихорномаву сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида мешаванд. мақсади баргузории олимпиада дарёфт ва рушди зеҳниву эҷодии хонандагон ва ҳавасмандгардонии фаъолияти мустақилонаи илмиву амалӣ ва тадқиқотии онҳо дар доираи фанни технологияи меҳнат, бедор намудани ҳисси зебоипарастӣ, тарғиби ҳунарҳои мардумӣ ва дар ин замина мусоидат намудан дар касб интихобкунии насли наврас маҳсуб меёбад. мақсади ташкили созмони хонандагон ин тарбияи дурусти насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстӣ, донишандӯзӣ, интихоби касб ва мавқеи худро пайдо намудан дар ҷомеа маҳсуб меёбад. инак аз ташкилёбии ин созмон 22 сол пур шуд. чорабиние ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 шаҳри Душанбе баргузор шуд, ба 22-солагии созмони хонандагон бахшида шуд. таълиму тарбияи насли наврас, ҷалби васеъи хонанда ба донишомӯзӣ, таъмини иштироки фаъолонаи мактабача дар корҳои ҷамъиятӣ, дарку эҳсоси худшиносӣ дар ниҳоди насли муосир аз самтҳоест ки имрӯз дар мадди назари ҷомеа қарор дорад ва татбиқкунандаи ин амалҳо соҳаи маориф ва илми кишвар, хоса муассисаҳои таълимиву марказҳои таҳсилоти иловагиянд. дар ин самт ташкилоти худи дораи хонандагон, созмони хонандагон фаъолияти пурсамар дорад ва аз ташкилёбии созмони хонандагон 22
сол пур шуд. Вобаста ба ин дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 пойтахт ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. Дар ҷамъомад намояндаҳо аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шуъбаи маорифи ноҳия, роҳбарони созмони хонандагони муассисаҳои ҳудуди ноҳияи мазкур, ғолибони олимпиадаҳои фаннӣ ва омӯзгорон ширкат доштанд. Қабл аз аъзо шудан ба зинаи ворисони Сомониён ба хонандагоне ки дар олимпиадаҳои фаннӣ ширкати фаъол намуданд, диплому ифтихорномаҳо тақдим карда шуд. Ҳамчунин ба омӯзгорони онҳо низ сипосномаҳо супорида шуд. Ногуфта намонад ки созмони хонандагон ба номи Исмоили Сомонӣ меваи даврони соҳиби истиқлолии кишвар маҳсуб меёбад ва дар тӯли фаъолияти хеш аллакай миёни хонандагон маҳбубият пайдо намуда, чанд наслро низ бо фарогирӣ дар зинаҳои ахтарон, ворисони Сомониён ва Сомониён тарбия намудааст. Ин навбат аз муассисаҳои ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ шомили хонандагон ба зинаи ворисони Сомониён сурат гирифт. Ин хонандагон аз синфҳои 5 то 9-ро ташкил медиҳанд. ман имрӯз аз зинаи ахтарон ба зинаи ворисони Сомониён ворид гардидам. ман кӯшиш мекунам ки дар олимпиадаҳо сазовор ҷойҳои намоён гардам. нишонаи аъзогӣ дар ин зина доштани гарданбанди секунҷа мебошад ки он дорои рангҳои сурх, сафед ва сабз аст ва он парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро ифода мекунад. 7 самти фаъолияткунанда дар ин зина фаъолмандии наврасонро нишон медиҳад. мақсади ташкили созмони хонандагон ин тарбияи дурусти насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстӣ, донишомӯзӣ, интихоби касб ва мавқеи худро пайдо намудан дар ҷомеа маҳсуб меёбад. пас аз қабул ба созмони хонандагон акнун масъулияти онон ҳам дар хониш, ҳам дар корҳои ободониву созандагӣ дучанд мегардад. ҳамзамон иштироки онҳо дар озмуну олимпиадаҳои шаҳрию ҷумҳуриявӣ боз ҳам зиёд мегардад. бо мақсади ҷонок намудани соҳаи маориф мунтазам миёни кормандон курсҳои бозомӯзии такмили ихтисос, семинару машваратҳои омӯзишӣ ташкилу баргузор карда мешавад. ин навбат дар муассисаи томактабӣ рақами 118 шаҳри Душанбе семинар машварат роҳандозӣ шуд. тафсилоти бештар дар сюжети омоданамудаи ҳамкоронамон Ҷумъахони Бобохон ва Некрӯз Абдуллоев. тибқи нақшаву барномаҳои таҳиянамудаи сароисти маорифи шаҳри Душанбе дар самти гузарониндани семинар машваратҳои омӯзиши дастурдиҳӣ дар муассисаҳои таълимиву томактабии пойтахт, ин навбат дар муассисаи томактабии рақами 118-уми ноҳияи синои шаҳри Душанбе семинар машварат доир гардид. дар ин чорабинӣ мудирони муассисаҳои томактабии ноҳияи синои шаҳри Душанбе ширкат варзида аз фаъолияти кории ин кӯдакистон аз наздик ошно шуданд. бояд гуфт ки ин семинар аз дигар машваратҳо ба куллӣ фарқ мекард, зеро қаблан роҳбарони муассисаҳои томактабӣ дар машғулиятҳои мураббияҳо иштирок намуда фаъолият ва кори мураббияҳоро баҳогузорӣ мекарданд. ин навбат бошад машғулиятҳои таълимиро худи мудирони муассисаҳои томактабӣ гузаронида фаъолияти кории худро муаррифӣ карданд. тавре ба назар расид ин машғулият дар мавзӯи истифодаи телефонҳои мобилӣ, манфиат ва зарари он сурат гирифта дар он доир ба пайдоиш ва истифодаи дурусти телефонҳои мобилӣ сухан гуфта шуд. дар рафти машғулият кӯдакон низ фаъол буда ба саволҳои пешниҳодшуда посух гардонинданд. дигар машғулиятҳои роҳандозишуда низ дар мавзӯъҳои гуногун идома карда рафти онҳо аз ҷониби иштирокчиён назорат карда шуд. ин иқдоми нек аз ҷониби сароясати маорифи шаҳри Душанбе ва шӯъбаи маорифи ноҳияи Сино баргузор гардида истодааст. мудирон на танҳо дар машғулиятҳо иштирок доранд ва балки худи онҳо дар гурӯҳҳо машғулиятҳо гузаронда истодаанд. ҳадаф дар он аст ки семинар машварати имрӯза дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ ва фаъолияти ҳамкории якдигар мебошад. ҳамин тавр қисмати дигари семинара машварат дар таври фарҳангии муассисаи мазкур ҷараён гирифт. дар ин чорабинӣ намояндагони сароисти маорифи шаҳри Душанбе, шӯъбаи маорифи ноҳияи Сино ва роҳбарони муассисаҳои томактабӣ ширкат варзида раванди машғулиятҳоро таҳлилу баррасӣ карданд. ҳамзамон дар мавзӯъҳои мухталиф маъруза пешниҳод карда шуда онҳо аз ҷониби иштирокчиён таҳлил карда шуд. дар як вақт иштирокчиёни семинар машварат дар самти беҳтар намудани сифати таълиму тарбия дар муассисаҳои томактабӣ фикру андешаҳояшонро баён карда роҳандозии чунин семинар машваратҳоро ба маврид арзёбӣ карданд. хотиррасон менамоем ки дар қисмати дигар барномаи омоданамудаи кӯдакони муассисаи томактабии рақами 118-уми ноҳияи Сино пешниҳоди аҳли нишаст карда шуд. ин барнома аз бахшҳои гуногун иборат буда дар он кӯдакон фаъолона ширкат варзиданд. инчунин дар васфи ватану модар Тоҷикистон ва сулҳу субот порчаҳои шеърӣ қироат намуда бо иҷрои рақсҳои мавзун хотири аҳли нишастро болида гардонинданд.
китоб муҳимтарин воситаи ташаккулдиҳандаи ахлоқи ҳамидаи инсонӣ ва омили баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии мардум, хоса насли ҷавон дар ҷомеаи башарӣ маҳсуб меёбад. Он метавонад дар камолоти маънавию рушди арзишҳои ахлоқиву равонии ҷомеа нақши муассир гузорад. Дар шаҳри Душанбе бахшида ба баргузории фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон семинар гузаронида шуд. дар машварат намояндагони Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, олимон, адибон ва кормандони китобхонаҳои ҷумҳуриявӣ ва китобхонаи давлатии бачагонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Мирсаид Миршакар иштирок намуданд. Иштирокчиён дар мавзӯи эҷози ҳикмати суханварон, нақши фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон дар баланд бардоштани маънавиёти кӯдакону наврасон, нақши китоб дар худшиносии миллӣ, чароғи нақши китоб дар тафаккури насли навраз ва ғайраҳо маъруза карданд. мақсади асосии баргузории семинари мазкур ин яъне омодагӣ гирифтан ба фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон, ҷалби ҳарчи бештари кӯдакону наврасон ба китобу китобхона ва тарғиби китоб мебошад. ҳамчун маркази илмӣ методӣ барои тамоми китобхонаҳои ҷумҳурӣ фаъолият мекунад. вазифадор аст ки пеш аз оғози фестивал барои китобдорон, барои умуман ташкилкунандагони фестивали мазкур як маводеро омода кунад ки айни ҳол мо он дастури методиро тарти унвони аниси кунҷи танҳои китоб аст омода кардем ва имрӯз дастроси ҳамаи иштирокчиён мегардад. баргузории ин гуна чорабиниҳо имкон медиҳад ки тавассути шиносоӣ бо вазъи китобхонаҳои бачагона ва мактаби аҳли илму адаби кишвар роҳу воситаҳои боз ҳам муассиру замонавии тарғиби китоб ва дигар маводи иттилоотиро дар байни кӯдакону наврасон дарёфт намуда, ба ин васила дар раванди ташаккули ҳисси ифтихор аз забону миллати хеш, ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, пойдевории давлати тозабунёди Тоҷикистонро боз ҳам мустаҳкам намоянд. машқҳои сафороӣ, тирандозӣ, ба қисмҳои пурра ва нопурра ҷудо кардани силоҳи оташнишон, гузариши монеаҳо ва расонидани ёрии аввалини тиббӣ аз шартҳои маъмули чорабинии ҳарбӣ варзишӣ иборат буд, ки дар мактаби президентии шаҳри Бӯстон баргузор шуд. Аз баргузории мусобиқаи ҳарбӣ варзишӣ ҳамкоронамон нақл мекунанд. дар мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Бӯстон мусобиқаи ҳарбӣ варзишӣ таҳти унвони артиши миллӣ сипари бо эътимоди ватан байни хонандагони синфҳои 10 ва 11 дабистони мазкур баргузор гардид, ки хонандагон тавонистанд барномаҳои ҷолибро манзур намоянд. аз чеҳраи ҳар яки ин хонандагон маълум гардид, ки онҳо ифтихор аз чунин ватани маҳбуб дошта пайваста кӯшиш доранд то ҳамчун насли донову созанда ба камол расанд. мусобиқаи ҳарбӣ варзишӣ бо мақсади ҷалби ҷавонони синни тодаватӣ ба ватандӯстӣ ва омода намудани онҳо ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар баргузор шуд. иштирокчиён дар мавзӯи таъсисёбии артиши миллӣ, сафороӣ, расонидани ёрии аввалини тиббӣ, ҷаҳидан, тирандозӣ аз яроқи пневматикӣ, ба қисмҳо ҷудо ва ҷобаҷо намудани автоматик калашников ва турниккашӣ маҳорати худро нишон доданд. Суҳроб Баротов хонандаи синфи 11 муассисаи мазкур буда, дар баробари он ки дар дарсҳо фаъол аст, ҳамчунин ба мусобиқаҳои ҳарбӣ варзишӣ низ шавқи беандоза дорад. ӯ иброз намуд, ки баъди хатми мактаб ҳатман дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар сарбаландона адои хизмат мекунад. дар идомаи чорабинӣ зикр гардид, ки қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз қодиранд манфиатҳои давлати соҳибистиқлоламонро сарбаландона ҳимоя намоянд. имрӯз бо ифтихор гуфта метавонем, ки артиши миллӣ амон ба талаботи замон ҷавобгӯ буда, на танҳо дар дохили мамлакат, балки берун аз он низ нуфузу мавқеи хоса касб намудааст. мардуми шарифи Тоҷикистон бояд дарк намоянд, ки артиши қобили ҳифзи марзу буми кишвари худро доранд ва халқ метавонад таҳти ҳимояи он ҳаёти осоишта ба сар барад. дар рӯҳии ватандӯстӣ тарбия намудани кӯдакон ва наврасон аз айёми мактабӣ мувофиқи мақсад буда, онҳо дар оянда метавонанд дар рушди ҳамаи соҳаҳо саҳмгузор бошанд. мо баъди хатми мактаб мехоҳем ки қарзи фарзандии худро дар назди миллату давлат ба анҷом расонем. мо баробари писарон дар мактабамон аз фанни дифои ҳарбӣ боз машқҳои танбатан дар берун
ҷобаҷогузории яроқҳо ва дигар машқҳоро меомӯзем. таҳкурсии омодагии ҷавонон хонандагони мактабҳои таҳсилоти миёна дар рӯҳи ватандӯстиву хидмати ҳарбӣ маҳз дар мактаби миёна гузошта мешавад. ҳадафи омӯзгорони муассисаи мазкур бо баргузор намудани чорабиниҳои варзишиву ватанпарварӣ низ тарбия намудани толибилмон дар рӯҳи хештаншиносиву ватандӯстӣ аст. ба иштирокчиёни мусобиқаи мазкур дар охир сипосномаву ифтихорнома супорида шуд. варзишро қосиди сулҳ мегӯянд. баргузории чунин тадбирҳо дар ҳақиқат дар мустаҳкам гардидани дӯстии хонандагон мусоидат мекунад. соли гузашта дастпарварони федератсияи карате киёкушинкай дар мусобиқаи расмии бурунмарзӣ дар ҷумҳурии ӯзбекистон гузашт иштирок карданд. дар натиҷа ба варзишгарони мо муяссар шуд то сазовори 4 медали тилло, 4 нишони нуқра ва 2 ҷоизаи биринҷӣ гарданд. акнун бо ифтитоҳи мавсими нав масъулияти варзишкорон дучанд мегардад, зеро онҳоро дар пеш мусобиқаҳои бурунмарзӣ аз қабили осиёӣ, осиёи марказӣ ва ҷаҳонӣ мунтазир аст. идомаи матлаб дар сюжети навбатӣ. мусобиқаи шаҳрӣ оид ба як ҳарбаи шарқӣ карате киёкушинкай миёни кӯдакону наврасон дар ҳамбастагӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе доир гардид. мусобиқа дар мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба як ҳарбаҳои шарқӣ сурат гирифта, он бо мақсади пайдо намудани чеҳраҳои нав, такмил ва ташаккул бахшидан ба дараҷаи варзишгарии онон ва дар ин замина созмон додани узви мунтахаби шаҳри Душанбе ташкил гардид. дар мусобиқаи мазкур дастаҳои мактабҳои варзишӣ аз шаҳри Душанбе, вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ бо теъдоди беш аз 150 нафар кӯдакону наврасон ширкат варзиданд. чун анъана маросими кушодашавии сабқат бо замзамаи суруди миллӣ ифтитоҳ ёфт. дар оянда мо ният дорем ва аз рӯи нақшаи чорабиниҳои федератсияҳои байналмилалӣ бисёр мусобиқаҳо пешбинӣ шудааст ва мусобиқаҳои байналмилалӣ, мусобиқаи осиё, мусобиқаи чемпионати ҷаҳон ба нақша гирифта шудааст ки ин аввалин ин омодагӣ ва марҳилаҳои аввали омодагиро ба назар мегирад. ҳарчанд киёкушинкай ба шохаҳо ҷудо гардад ҳам, лек сабқати ҷумҳуриявӣ миёни наврасон аз рӯи муҳорибаи яка гузаронида шуд. ёдовар мешавем ки дастпарварони федератсияи мазкур дар соли қаблӣ мусобиқаи расмии бурунмарзиро дар ҷумҳурии Ӯзбекистон гузарониданд. дар натиҷа ба варзишгарони мо муяссар шуд то сазовори 4 медали тилло, 4 нишони нуқра ва 2 ҷоизаи биринҷӣ гарданд ва ин мусобиқаи кушода нахустин сабқати расмӣ дар мавсими нав маънӣ дод шуд. дар мусобиқа шогирдони мураббии ҷавон Фирӯз Кароматзода аз худ фаъолмандӣ нишон доданд. яке аз онҳо Комрон Назаров мебошад. то ҳол ман дар ягон мусобиқаи байналмилалӣ иштирок накардам ва дар оянда мехоҳам ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. воқеан имрӯзҳо дар ҳаёти ҷамъиятӣ ва сиёсии кишварамон варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ дар сафи пеш меистад, зеро на фақат аҳамияти тандурустӣ дорад, балки дар қатори ҷиддитарин масъалаҳои мубрами рӯз мақом пайдо кардааст. аслан карате киёкушинкай солҳои 50 аз тарафи Масутасу Оямаи ҷопонӣ кашф шудааст. худи Масутасу Ояма ки устоди бузурги як ҳарбаи шарқӣ аст, аз рӯи ин навҳо ҷиҳати рӯҳӣ ва тарбияи баданро ба инобат гирифта ин сабқатро ба вуҷуд овард. дар мусобиқа барномаи махсуси киёкушинкай ки ҳамзамо ката ҳам мегӯянд иҷро карда шуд ва ин навъи як ҳарбаи шарқӣ дар Тоҷикистон дар муддати кӯтоҳ доман паҳн намуд ва тадриҷан таваҷҷӯҳи духтарон ҳам бештар гардида истодааст. ман ба ҳамаи духтарон маслиҳат медиҳам ки ба карате киёкушинкай машғул шаванд. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба карате киёкушинкай байни наврасон варзишгарони навраси аъзои шӯрои ҷумҳуриявии динамои вазорати корҳои дохилӣ ширкат варзида ба чанд дастоварди назара соҳиб гардиданд. дар ин мусобиқа дастаи мазкурро мураббии шоистаи ҷумҳурӣ Сайдаҳмад Раҳмонзода омода намудааст. худи Сайдаҳмад Раҳмонзода дар сабқати мазкур масъулияти баланд дошту ҳакамии доварони ҷавонро назорат мекард. нисбати доварон то ҳол ягон шикоят нашудааст. кӯшиш мекунем ки мо ба ҳар як варзишгаре ки ба ин майдон меояд бар ин мусобиқа ба як умед меояд. мо кӯшиш мекунем ки нисбати варзишгарон ноадолатӣ роҳ дода нашавад.
ҳалқу ва озмоии байни кӯдакону наврасон пуршиддат гузашт. Аз ин рӯ ҳар яки онҳо саъй мекарданд то ба маҳорату истеъдоди хеш итминони мураббиро ҷиҳати созмон додани узви мунтахаб комилтар бигардонанд. алон бархе аз иштирокчиён аллакай қувваю нерӯи хешро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ бо муваффақият санҷиданд. تا حال 12 مدال دارم. من امروز در مسابقه کشاد شهر دوشنبه برآمد کرده در دوره فینالی روی خط گرفتم. میخواهم رقیب فینالی هم رو مغلوب کرده سزاوار جای اول گردم و در آینده شرف تاجیکستان رو بلند بردارم. бо ифтитоҳи мавсими нав акнун масъулияти варзишкорон дучанд мегардад, зеро онҳоро дар пеш мусобиқаҳои бурунмарзӣ аз қабили осиёӣ, осиёи марказӣ ва ҷаҳонӣ мунтазир аст. умед аст ки мавсими нав ҳам ба каратекорони тоҷик комёбиро ба бор хоҳад овард. футбол яке аз намудҳои варзиши дӯстдошта миёни наврасону ҷавонони ноҳияи восеб ба ҳисоб меравад. алон дар ду мактаби варзиши ноҳия беш аз 20 гурӯҳҳои футбол амал мекунад. дар мактаби варзишии ҷамоати деҳоти абуабдуллоҳи рӯдаки ноҳия бошад 6 мураббӣ дар 10 гурӯҳ ба тарбияи футболбозони наврас машғул мебошанд. гузориш дар ин хусус. дар ноҳияи восеи вилояти хатнон дар ду мактаби варзишӣ беш аз 30 гурӯҳҳои футболи кӯдакона фаъолият доранд ки 10 гурӯҳи футболи кӯдакона дар муассисаи давлатии мактаби варзишии ҷамоати деҳоти абуабдуллоҳи рӯдаки ноҳияи восе ба тамрин фаро гирифта шудаанд. як гурӯҳи калони наврасон дар майдончаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ноҳия ба тамрин фаро гирифта шуда қисмати зиёди шогирдон аллакай ба дастаи якачини ноҳия шомил шуда дар мусобиқаҳои лигаи кӯдакон ва наврасони федератсияи футболи тоҷикистон ширкат варзиданд. мураббиёни мактаби мазкур итминон доранд ки фаъолияти ду дастаи футбол ҳум завқу рағбати наврасонро афзун намуда ҳар кадоми онҳо мақсад доранд ки футболи деҳот ба дастаҳои ноҳия роҳ ёфта ҳамзамон ба тими мунтахаби мамлакат шомил шавад. тамринҳои худро бо шогирдони худ дар муассисаи таълими умумии рақами 10 ноҳияи восе баргузор карда истодаем. худи ман ду гурӯҳ дорам аз 28 нафар иборат аст. 2007 ҳам аст, 2010 ҳам аст, 2011 ҳам аст. навака фестивали футбол барои ҳама шуда гузашт ки мо дар он ҷо сазовори ҷои севум шудем. бинобар иттилои мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия Фарзона Неъматзода қисмати зиёди наврасони мактабҳои варзиши ноҳия ба намуди футбол ва намуди куштини миллӣ шавқ доранд. аз ин рӯ дар муассисаҳои давлатии мактаби варзиши ноҳия бештари мураббиён дар ин навъи варзиш фаъолият доранд. дар маҷмӯъ мураббиёни мактаби мазкур кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки боз ҳам ин риштаи варзишро рушд диҳанд, зеро дар айни замон аз ҷониби лигаи футболи кӯдакон ва наврасон дар ҳар як сину сол мусобиқаҳои сатҳи минтақавӣ ва ҷумҳуриявӣ роҳандозӣ мешавад ва ба ҳар яке аз ин наврасон имкон фароҳам мешавад ки пайваста дар мусобиқаҳои сатҳи баланди касбӣ ширкат варзанд. дар оғози соли ҷорӣ бошад маҳз дар сину соли то 13 сола дар мусобиқаи анъанавии футбол барои ҳама наврасони мактаби мазкур ширкат варзида миёни ҳамсолони худ дар байни 10 даста мақоми сеюмро ишғол намуда бо тӯҳфаҳои дастандаркорон қадршиносӣ шуданд. бинандагони азиз, бо пешниҳоди ин матлаб барномаи иттилоотии хабар ба анҷом расид. дигар барномаҳои ҷолибу диданиро метавонед аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tv.tg дастрас намоед.